нақши нашрияи вилояти Дӯстек дар таҳкими дӯстӣ байни миллатҳои Тоҷикистон бориз аст. дар майдони матбуоти кишвар фаъолият кардани нашрияҳо на танҳо бо забони давлатӣ, балки бо забонҳои дигар аз ҷумла узбекӣ нишонаи он аст, ки озодии матбуот дар кишвар таъмин буда тамоми шаҳрвандон ба васоити ахбори оммае, ки бо забони модариашон нашр мешавад, дастрасӣ доранд. бо ҳамин мақсад дар тӯри матбуотии Кохи фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри Бохтар бо иштироки бевоситаи муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ, сармуҳаррирони рӯзномаву маҷаллаҳои вилоятӣ, хонандагону кормандони собиқ ва имрӯзаи нашрия бахшида ба 30 соли содиқ буданҳо бо хонанда чорабинӣ баргузор гардид. гуфта шуд, ки нашрия аз рӯзҳои аввали таъсисёбиаш нерӯи эҷодии хешро баҳри тарғиби дӯстиву рафоқат, инъикоси корнамоё ва заҳмати шабонарӯзии сокинони вилоят равона сохтааст. ба нашрияи Дӯстлик дӯстӣ ном додан бесабаб нест, чунки дар вилоят даҳсолаҳо инҷониб фарзандони тоҷику узбек, намояндагони халқу миллатҳои дигар паҳлӯ ба паҳлӯи ҳам зиндагӣ карда барои гулгулшукунии Тоҷикистони азиз, рушду пешрафти иҷтимоию, иқтисодӣ ва фарҳангии кишвар талош доранд. аз рӯзи таъсисёбии нашрия то инҷониб дар он журналистони соҳибтаҷриба, нерӯманд аз қабили Ҳайдаров, Ҷураев, Ҷурақилов, Шойназаров, Баҳром Тағойқулов, Кошмат Темиров, Искандар Маҳмадалиев, Яхшибой Пирматов, Солиҷон Камолов, Бурибой Парпақов, Худойбердӣ Қодиров, Адҳам Маҳмадҷонов, Парда Орозов, Турназар Буттаев фаъолият намуда имрӯз анъанаҳои онҳоро қаламкашони ҷавон Абдулқосим Куганов, Абдурашид Мусоев, Таҳмина Ҷуманова ва дигарон идома дода истоданд. рӯзноманигорони нашрияи Дӯстек дар қатори дигар васоити ахбори омма зиндагии имрӯза, рушду тараққии иҷтимоию иқтисодии вилоят, дастоварду муваффақиятҳо, мушкилоти мавҷуда, роҳҳои ҳаллу бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта, умуман таҳаввулоти дигаргуниҳое, ки дар ҳаёти рӯзмарраи вилоят ба амал меояд, инъикос менамояд. Дӯстлик ҳамчун нашрияи ҷамъиятии сиёсӣ дар баробари инъикоси фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, рӯйдоду воқеаҳои вилоят, ҷумҳурӣ ва ҷаҳон, бештар аз рӯзгори ҳамзистони осоиштаи сокинони ӯзбекистонӣ, вилоят, саҳми онҳо дар тараққию рушди хоҷагии халқ ва ғайра маводҳои гуногун жанр ба таб мерасонанд. дар саҳифаҳои Дӯстлик инчунин намунаҳои эҷодии ҷавонон бо забони ӯзбекӣ, тарҷумаи шеъру ҳикояҳо аз адабиёти тоҷик ва халқҳои дигар мунтазам чоп мешаванд. бояд гуфт, ки дар ин рӯз ба як қатор собиққадорону кормандони ҷавон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон сипоснома, тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бояд зикр кард, ки сармуҳаррири рӯзномаи Хатлон дар навбати худ ба сухан баромада нашрияи бародари худро табрик гуфт. Носирҷон Мамрӯзода, сармуҳаррири рӯзномаи Хатлон, дар сухани табрикотии худ изҳор дошт, ки мо аҳли эҷодии рӯзномаи Хатлон тамоми кормандон ва хонандагони нашрияи Дӯстликро ба муносибати 30-солагии таъсисёбии рӯзнома самимона шодбош намуда, ба аҳли заҳмати нашрия муваффақиятҳои нави эҷодӣ, камгориву пирӯзӣ, тансиҳатӣ ва рӯзгори хушу осударо таманно дорем. Навиҷони Сайдаброр, Фирдавс Умаров, рӯзномаи Хатлон.